یک коробку шоколади дубаӣ боз бекунам хеле абубакри аруси нав ёфтагӣ монаику аруси нав ёфта будем меге ки ҷои пули қалини мега мода як коробка шоколади дубаӣ биёр чикали кунем ай пока тапачини меру тапачини Расия чӣ хел буда охи? Соза. Чӣ кор кардеси? Стройка. Ну хотор стройка кор кунӣ? ҳозир мемаме аки Муҳаммадатро туғрӣ мекунад. Бачаҳое ки дар Россияин гӯш кунед ё ки Россия рафтесен, ҳамин аки Муҳаммада муроҷиат кунед шумо до права. Правое ки мақсад ки 100% ҷавобгӯй шиносои наздики мо да ҳамин право тиёр кард ба наздикӣ кор карда гаштиянд. Ба дили пур ягон гарчи ба дили пур бидурен заказ кунеша. Правое ки дар стройка ба кор мерад тамоми намудшо шумо да тиёр карда метиҳад. Бидурен заказ кунед. Я видео дар бораи шоколади дубайст ки бир омад кард чи бидурам видео чикор кунам? Видеода лайк мона. Видеода лайк мона дар комментария ҳатман чи бинисад дар комментария? Дар комментария сев бинисад. Чанда? Дута. Дута сев бинисад. Баъзир тамошо кунед кард дар ҳамин сториси оянда мемонуша. Майли базам бедем. Бочо карака? Ина мия рӯз дорум фақат дар Instagram ва WhatsApp ай ҳама чи чор никардаем. Брои чи? Ай номер диги навзанздым ша. Мегум чумро чор никарди? Меги тис чей брояму.